Бобои Мерган! Меҳмони барномаи. Ассалому алайкум, бобоҷон, ассалому алайкум, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ассалом, бобоҷон. Ассалому алайкум. Ман бобои Мергантон. Ё, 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 боз гӯям сухане, ту ба ҳадисе ки яке сарқаде оз я духтара кун, як чашмак мезана, ба ҷои тупо бизанам, дастам ҳавоӣ меравад. А. Тилло, Б. Алюминий. Албатта, тилло. Наёфтен! Дилдор ба ман гуфт, ки чаро ғамгинӣ? Ҷон. Дар банди кадом дилбара кишӣ? Ҷон. Рӯзеш мешавад, ки иён кампир ме. Бобоҷон, гул ба пирон хуш аст. Лубаям бори дига. Гул ба пирон хуш аст, ёшакен жозад фақат. Рафта дари яхдонро мекушояд. Яхдони хеле кушода мекушояд, яхдони ёи хеле кушода. Бобо, як савол. Бугу. Барои чӣ шуморо бобои Мерган мегӯянд? Роста пироста бо ҳусни тиллоҳои раъное зебое хун карда пасе дилшудагонро. Ё, ё. Шикам дард мешавад, дард чунон зум меояд. Ман худам ҳамчун як мухлиси ашаддии барномаи Шину бин ба ҳамаи шумо мегӯм, ки ана ҳамин барномаи Шину бина ба воситаи сомонаҳои Ютуб тамошо кунед, лайк мондан гирем, бачам. Вале агар лекин обуна нашавед. Чӣ даку? Подписаться кунед. Фарёд кунам, намерасад овозам. Зангуларам пахш куне, бачам. Агне ай куҷо хабар меше? Ҳамеша хушбахт боше.